Аз ин ногуфта намонад, пеш аз наворо тамошо кардан ба шумо як компанияи хубу беҳтарина тавсия метавонем, яъне грузоперевоз, ки аз Москва ба Тоҷикистон бор меорад. Бор дар территорияи бозори Люблино ва Садовод ҷамъ мешавад. Территорияи Москва доставка бесплатна. Дӯстони азиз, бор ба тарафи шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, ноҳияи Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, ноҳияи Ғозималик, яъне тамоми шаҳрҳои Ҷумҳурии Тоҷикистона бори шуморо оварда, соқу саломат мерасонанд. Компанияи акаи Бахтиёр ва Баҳромҷон. Дӯстони азиз, шашта рақамҳои телефоншонро дар инам рӯи экран мемонем. Марҳамат карда занг занед, борои худро ба Тоҷикистон равон кунед. Саломат бошед. Наташа, чӣ метарси охи? Э, мардак, гӯша оҳиста мекунад. Баланд ҳарф мезан, ховай. Мон хорам, майда майда рафтан. Ки сай мекардаӣ? Чи бедор бедор як ҷавҳари накана, мардак. Ҳам метарсӣ ки. Хоб, хоб, хова, хова, айёла, хоб, бедор мешам. Э, ма тарсистам, мардак, бедор куша. Ҳози бедор мекунам, бо айда тезай мекуна, э.